бино ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании кишвар рӯзи 13 марти соли равон тахминан соати 23:10 аз сабаби боридани борони шадид сатҳи оби серроҳаи Аштсой ва Пунуксой баланд гардида ба канали Фарғона мавзеи Косагул маҳаллаи Янгиободи ҷамоати деҳоти Орён селоба сарозир шудааст. Сел ба 18 ҳавлӣ ва 2 хонаи истиқоматии сокинони маҳаллаи мазкур, инчунин ба ҳавлии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67 ва тақрибан 70 гектар замини кишоварзӣ ворид шуда зарар расонидааст. ҳамчунин рӯзҳои 12 ва 13 марти соли 2012 дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Раҷабов деҳаи Гултепа мавзеи Хоҷаи Шоми ноҳияи Восеъи вилояти Хатлон дар натиҷаи боришоти борони зиёд сатҳи оби дарёи Ёхсу баланд шуда 850 метр садҳои муҳофизатӣ шуста шудааст. ба ҷои ҳодиса 2 адад экскаватор, 1 адад боркунаки фронталӣ, 4 адад мошини боркаш сафарбар гардида корҳои пешгирикунанда дар садҳо анҷом дода шуданд. тибқи маълумоти сардори бахши Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Тоҷикобод бар асари боришоти пайдарпайи барфу борон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Нушор дар 2 мавзеи деҳаи Дараи Нушор шаби 13 марти соли 2022 2 маротиба тарма фаромада роҳи мошингарди деҳаи мазкурро бо деҳаҳои дигари ҳудуди ҷамоат бастааст. баландии як тарма 26 метр, паҳнои он 48 метр ва дарозии зиёда аз 470 метр ва тармаи дигар 20 метр баландӣ, 120 метр паҳно ва бештар аз 400 метр дарозӣ доштааст. дар натиҷа хатҳои оби нӯшокӣ ва канали таъмини оби полезии ҷамоати деҳоти Нушор ва ҷамоати деҳоти Зарафшони ҳудуди ноҳия қисман харобу валангор гардидааст. барои бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодда ситоди ноҳиявӣ ташкил карда шудааст. ҳамчунин аз лағзиши тарма дар километри 607 мавзеи Бидурди ҷамоати деҳоти Сучон, километри 30 мавзеи Барчадев ҷамоати деҳоти Шабозов, километри 90 мавзеи Тербой деҳаи Немов ҷамоати Сежди ноҳияи Рошқала, километри 425 мавзеи Оташак ҷамоати Водхуди ноҳияи Ванҷ хабар дода мешавад. ҳамчунин рӯзи 14 март тахминан соати 12:32 дар километри 443 деҳаи Хехиқ ҷамоати деҳоти Язғулом сангчарх фаромада роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи самти Душанбе Дарвоз Хӯруғ муваққатан баста гардидааст. барои тоза кардани роҳ аз тарафи мақомоти ноҳия 1 адад техникаи муҳандисӣ автогрейдер сафарбар гардида соати 14:25 роҳи мазкур дар ин мавзеъ боз шудааст.